наздикони ҳоҷи ҷаббор ва ё абдуҷаббор қурбонов, яке аз лидерҳои муҳоҷирони тоҷик дар русия, мегӯянд, ки мақомоти раёсати мубориза бо терроризм ва экстремизми вазорати корҳои дохила онҳоро чанд соат бозпурсӣ карданд. ба гуфтаи онҳо, ин раёсат тафтишотро бар зидди ҳоҷи ҷаббор бо гумони ҳамкорӣ бо террористҳо шурӯъ кардааст. ба гумони тафтишот гӯё ҳоҷи ҷаббор соли 2016 як симкорти Билайн харида тӯли 4 дақиқа бо афроде, ки дар Сурия ё Ироқ қарор доштанд, суҳбат кардааст ва гӯё ба ҷангҷӯён кӯмаки молӣ ҳам расонидааст. худи ҳоҷи ҷаббор бо изҳори тааҷҷуб ба радиои Озодӣ гуфт, як моҳ пеш дар Тоҷикистон буд, вале касе ӯро бозпурсӣ накард. дар тааҷҷубам, ки чаро ҳамсари маро даъват карда пурсиданд, мегӯяд ҳоҷи ҷаббор. мақомоти вазорати корҳои дохилӣ расман ин хабарро тасдиқ накарданд, вале Садафмо Тешаева, ҳамсари ҳоҷи ҷаббор, ба радиои Озодӣ гуфт, пурсиши онҳо рӯзи 2 декабр сурат гирифтааст. 3 соат ба мо суол доданд, аз ҷумла гуфтанд, ки соли 2016 дар душанбе аз ширкати Билайн симкор гирифта тавассути Одноклассники ва WhatsApp бо намояндаҳои гурӯҳҳои тундрав дар Ироқу Сурия 4 дақиқа тамос доштааст. гӯё ба онҳо кӯмаки молӣ ҳам кардааст. дар посух гуфтам, ки ин иттиҳом ягон асос надорад, нақл кард ӯ. ҳоҷи ҷаббор аз соли 1997 дар Москва кору зиндагӣ мекунад ва яке аз нафарони пурнуфуз дар байни тоҷикони Русия ба шумор рафта, фаъолияти ҳаробакашҳо дар чанд бозори бузурги шаҳри Москваро таҳти назорат дорад. моҳи сентябри соли 2019 хадамоти матбуоти президентӣ хабар дода буд, ки ӯ дар деҳаи оли сомони ҷамоати Зайнобободи ноҳияи Рӯдакӣ аз ҳисоби худ барои 640 хонанда мактаби сеқапада сохтааст. дар маросими ифтитоҳи он мактаб президент Эмомалӣ Раҳмон иштирок карда буд. Иззат Амон, раиси созмони маркази тоҷикон дар Москва, гуфт, ҳоҷи ҷаббор бештар ба муҳоҷирони тоҷик ва донишҷӯёну варзишкорон кӯмак мерасонд. дар рӯзҳои пандемияи COVID-19 барои муҳоҷирони тоҷик кӯмак кардааст. азбаски шахси бонуфуз аст ва чанд бозорро зери назорат дорад, шояд ба доираҳое дар Москва ва дар Душанбе хуш намеояд ва мехоҳанд нуфузашро кам кунанд, афзуд ӯ.